ассалому алайкум тамошобинони муҳтарам. Нашри навбатии барномаи иттилоотии ахборро бо муҳимтарин хабаргузориҳо аз телевизиони Тоҷикистон мустақиман манзури шумо мегардонем. Дар студия Оишаи Саттор. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо кадрҳое ки ба вазифаҳои раисони суд, муовинони раисони суд, судяҳои суди шаҳру ноҳияҳои мамлакат таъин гардиданд мулоқот намуданд. Аз 153 нафаре ки ба вазифаҳои масъули ин шохаи ҳокимияти давлатӣ таъин гардиданд, 58 нафарашон баъди таҳсил дар донишгоҳу донишкадаҳои олии мамлакат тариқи озмун ба маркази таълимии назди суди олии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун судия коромӯз ба таҳсил фаро гирифта шуда бори нахуст ба вазифаи судия дар судҳои шаҳру ноҳияҳои мамлакат таъин гардиданд. дар ҷараёни суҳбат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз волоияти қонун, мубориза бар зидди амалҳои дорои хусусиятҳои коррупсионӣ, шаффофият, баррасии одилона ва таъмини адолату ҳақиқат зимни баррасии парвандаҳо суханронӣ намуда, аз кадрҳои ҷавоне ки акнун ба системаи мақомоти судӣ ба фаъолият оғоз карданд, ба омӯзиши боз ҳам дақиқи санадҳои меъёриву ҳуқуқии соҳавӣ ва дар истеҳсолот сайқал додани донишҳои назариявии худ даъват намуданд. пешвои миллат аз кӯмаку ғамхорӣ нисбат ба мутахассисони ҷавон, тарбия, ҷобаҷогузории дурусти кадрҳо, бунёди садҳо бинову иншооти соҳавӣ дар шаҳру навоҳии мамлакат ёдовар шуда, таъкид намуданд ки ҳукумати ҷумҳурӣ минбаъд низ барои беҳбудии шароити кору зиндагии кормандони мақомоти судии мамлакат тадбирҳои заруриро меандешад. мо дар замони соҳибистиқлолӣ баҳри таъмини фаъолияти шаффофу мустақилияти судҳо ба санадҳои меъёриву ҳуқуқӣ вобаста ба мутобиқати қонунгузорӣ ба санадҳои ҳуқуқии байналмилалӣ ва талаботи замон тағйиру иловаҳо ворид намуда, ислоҳоти соҳаро давра ба давра амалӣ намуда истодаем, таъкид намуданд президенти ҷумҳурии Тоҷикистон. Судяҳо ҳамчун намояндаи босалоҳияти давлат дар ҷодаи ҳифзи ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрванд бояд одоби касбиро риоя намуда, вазифаи бошарафи судягиро бо фарҳанг ва масъулияти баланд амалӣ намоянд, таъкид гардид зимни суҳбат. ба ҷиноятҳои коррупсионӣ даст задани судяҳо ва кормандони дастгоҳи судҳо камбудии аз ҳама ҷиддӣ ва ташвишовар дар фаъолияти мақомоти судӣ мебошад, таъкид намуданд президенти ҷумҳурии Тоҷикистон. сарвари давлат иброз доштанд ки роҳбарияти суди олӣ ва суди олии иқтисодӣ вазифа доранд ки бо мақсади интихобу ҷобаҷогузории дурусти кадрҳо ва тоза намудани мақомоти судӣ аз шахсони тасодуфӣ тадбирҳои иловагӣ андешанд. дар фарҷоми мулоқот ба ҳамаи кадрҳои таъин гардида дар иҷрои вазифаҳои хизматӣ муваффақият орзу намуда, хизмат ба халқу ватан ва ҳимояи ҳуқуқу озодиҳои ҳар як шаҳрвандро аз вазифаҳои аввалиндараҷаи онҳо арзёбӣ намуданд. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи таъин ва озод намудани судяҳо. мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Назарзода Абдуҳанон Худойназар, муовини якуми раиси суди вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон таъин гардида, аз вазифаи муовини раиси суди вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон озод карда шавад. раҳматзода Тоҷиддин Раҳмат, судияи суди вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон таъин гардида, аз вазифаи раиси суди ноҳияи Мурғоби вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон озод карда шавад. Абдуҳамидзода Валиҷон Абдумаҷид, судияи суди вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон таъин гардида, аз вазифаи судияи суди ноҳияи Рудакӣ озод карда шавад. Айёмзода Одинашоҳ Давлат, судияи суди вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон таъин гардида, аз вазифаи судияи суди шаҳри Истаравшани вилояти Суғд озод карда шавад. Нурализода Суҳроб Мустафо, судияи суди вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон таъин гардида, аз вазифаи судияи суди вилояти Суғд озод карда шавад. миршарифзода Саидалӣ Қурбоналӣ, судияи суди вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон таъин гардида, аз вазифаи раиси судияи ноҳияи Тоҷикобод озод карда шавад. асозода Дилноза Меҳроб, раиси суди ноҳияи Ванҷи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон таъин гардида, аз вазифаи судияи суди ноҳияи Ванҷи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон озод карда шавад.
мирзохонзода Амридин Симат раиси суди ноҳияи дарвози вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон таъин гардида, аз вазифаи судяи суди ноҳияи дарвози вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон озод карда шавад. Ҷумъахонзода Рустам Ҷумъахон раиси суди ноҳияи Ишкошими вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон таъин гардида, аз вазифаи судяи суди ноҳияи Ишкошими вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон озод карда шавад. Искандархонзода Биби Фотима Амиргулхон судяи суди ноҳияи Ишкошими вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон таъин гардида, аз вазифаи судяи суди шаҳри Хоруғи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон озод карда шавад. Меҳмон Аловиддин Бозгул раиси суди ноҳияи Мурғоби вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон таъин гардида, аз вазифаи раиси суди шаҳри Хоруғи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон озод карда шавад. Карими Акбарали Раҷаб судяи суди ноҳияи Мурғоби вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон таъин гардида, аз вазифаи судяи суди ноҳияи Ашти вилояти Суғд озод карда шавад. Умарзода Фирдавс Таваккалхуҷа раиси суди ноҳияи Роштқалъаи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон таъин гардида, аз вазифаи судяи суди ноҳияи Роштқалъаи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон озод карда шавад. Назри Муҳаммадвали муовини раиси суди вилояти Хатлон таъин гардида, аз вазифаи раиси суди ноҳияи дарвози вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон озод карда шавад. Мирзозода Неъмат Мирзо судяи суди вилояти Хатлон таъин гардида, аз вазифаи раиси суди ноҳияи Рошқалъаи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон озод карда шавад. Қодирзода Ҳасан Нурулло судяи суди вилояти Хатлон таъин гардида, аз вазифаи судяи суди ноҳияи Мурғоби вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон озод карда шавад. Аҳмадзода Маҷид Аҳмад судяи суди вилояти Хатлон таъин гардида, аз вазифаи судяи суди ноҳияи Шуғнони вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон озод карда шавад. Сайдализода Ҳабибулло Сайдулло судяи суди вилояти Хатлон таъин гардида, аз вазифаи раиси суди ноҳияи Темурмалики вилояти Хатлон озод карда шавад. Хидирзода Батир Эргаш судяи суди вилояти Хатлон таъин гардида, аз вазифаи раиси судяи ноҳияи Лахш озод карда шавад. Расулзода Муҳаммад Аслиддин судяи суди вилояти Хатлон таъин гардида, аз вазифаи судяи суди шаҳри Нораки вилояти Хатлон озод карда шавад. Бобоҷон Шералӣ судяи суди вилояти Хатлон таъин гардида, аз вазифаи судяи суди шаҳри Кулоби вилояти Хатлон озод карда шавад. Алимзода Ҳанифа Акбар муовини раиси суди шаҳри Бохтари вилояти Хатлон таъин гардида, аз вазифаи судяи суди шаҳри Кулоби вилояти Хатлон озод карда шавад. Раҳмонзода Шариф Файз раиси суди шаҳри Кулоби вилояти Хатлон таъин гардида, аз вазифаи раиси суди ноҳияи Ховалинги вилояти Хатлон озод карда шавад. Акрамзода Ҳамза муовини раиси суди шаҳри Кулоби вилояти Хатлон таъин гардида, аз вазифаи раиси суди ноҳияи Балҷувони вилояти Хатлон озод карда шавад. Нурзода Сайвалӣ судяи суди шаҳри Кулоби вилояти Хатлон таъин гардида, аз вазифаи судяи суди ноҳияи Восеи вилояти Хатлон озод карда шавад. Наимзода Пайрав Сулаймонӣ раиси суди ноҳияи Балҷувони вилояти Хатлон таъин гардида, аз вазифаи судяи суди ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе озод карда шавад. Шарифзода Баҳром Бурӣ раиси суди ноҳияи Восеи вилояти Хатлон таъин гардида, аз вазифаи раиси суди шаҳри Кулоби вилояти Хатлон озод карда шавад. Абдуллозода Ҷамолиддин Абдулло раиси суди ноҳияи Ёвони вилояти Хатлон таъин гардида, аз вазифаи муовини раиси суди шаҳри Ҳисор озод карда шавад. ҳукуматзода Муҳаммад Мирзошоҳ муовини раиси суди ноҳияи Ёвони вилояти Хатлон таъин гардида, аз вазифаи судяи суди ноҳияи Рудакӣ озод карда шавад. Сафарзода Шералӣ Нур раиси суди ноҳияи Ҷалолиддини Балхии вилояти Хатлон таъин гардида, аз вазифаи раиси суди шаҳри Ҳисор озод карда шавад. Бекмуродзода Исломиддин Бекмурод раиси суди ноҳияи Темурмалики вилояти Хатлон таъин гардида, аз вазифаи судяи суди ноҳияи Ҷалолиддини Балхии вилояти Хатлон озод карда шавад. Табарзода Қамариддин Мумин раиси суди ноҳияи Ховалинги вилояти Хатлон таъин гардида, аз вазифаи судяи суди ноҳияи Абдурахмони Ҷомии вилояти Хатлон озод карда шавад. Қурбонзода Анвар Акобир раиси суди ноҳияи Хуросони вилояти Хатлон таъин гардида, аз вазифаи раиси суди ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонии вилояти Хатлон озод карда шавад. Назарзода Зафар Азизулло судяи суди шаҳри Нораки вилояти Хатлон таъин гардида, аз вазифаи судяи суди ноҳияи Данғараи вилояти Хатлон
озод карда шавад. иброҳимзода исмоил судяи суди ноҳияи қубодиёни вилояти Хатлон таъин гардида аз вазифаи судяи суди ноҳияи дӯстии вилояти Хатлон озод карда шавад. ҳакимиён Киромиддин Қурбон судяи суди ҳарбии гарнизони Хатлон таъин гардида аз вазифаи судяи суди ноҳияи Дандғараи вилояти Хатлон озод карда шавад. ҳафиззода Тоҷиддин Миралӣ муовини якуми раиси суди вилояти Суғд таъин гардида аз вазифаи раиси суди шаҳри Исфараи вилояти Суғд озод карда шавад. раҳматзода Исмоил муовини раиси суди вилояти Суғд таъин гардида аз вазифаи судяи суди вилояти Суғд озод карда шавад. набизода Наргиса Ҳаким судяи суди вилояти Суғд таъин гардида аз вазифаи судяи суди шаҳри Хуҷанди вилояти Суғд озод карда шавад. назариён Нигора Қосимӣ судяи суди вилояти Суғд таъин гардида аз вазифаи судяи суди шаҳри Хуҷанди вилояти Суғд озод карда шавад. Абдуғафори Анварҷон судяи суди вилояти Суғд таъин гардида аз вазифаи судяи суди шаҳри Истаравшани вилояти Суғд озод карда шавад. Зоирзода Боҳир судяи суди вилояти Суғд таъин гардида аз вазифаи судяи суди ноҳияи Бобоҷон Ғафурови вилояти Суғд озод карда шавад. Зарифи Фахриддин Наҷмиддин судяи суди вилояти Суғд таъин гардида аз вазифаи судяи суди ноҳияи Бобоҷон Ғафурови вилояти Суғд озод карда шавад. Сангинзода Ҷурабек Абдумаҷид судяи суди вилояти Суғд таъин гардида аз вазифаи судяи суди ноҳияи Ашти вилояти Суғд озод карда шавад. Қурбонзода Хуршеда Гулмат судяи суди вилояти Суғд таъин гардида аз вазифаи судяи суди ноҳияи Ҷаббор Расулови вилояти Суғд озод карда шавад. Саидзода Зафар Сафаралӣ муовини якуми раиси суди шаҳри Хуҷанди вилояти Суғд таъин гардида аз вазифаи судяи суди шаҳри Душанбе озод карда шавад. Дӯстзода Миршакар Тошмурод судяи суди шаҳри Хуҷанди вилояти Суғд таъин гардида аз вазифаи судяи ноҳияи Зафарободи вилояти Суғд озод карда шавад. Мирзозода Муҳаммад раиси суди шаҳри Исфараи вилояти Суғд таъин гардида аз вазифаи муовини якуми раиси суди вилояти Суғд озод карда шавад. Аҳмадзода Қаҳрамон Тоҳирҷон муовини якуми раиси суди шаҳри Исфараи вилояти Суғд таъин гардида аз вазифаи судяи суди шаҳри Истаравшани вилояти Суғд озод карда шавад. Муродализода Суҳроб муовини якуми раиси суди шаҳри Истаравшани вилояти Суғд таъин гардида аз вазифаи раиси суди шаҳри Истиқлоли вилояти Суғд озод карда шавад. Азаматзода Мунирахон Аҳмадӣ раиси суди шаҳри Истиқлоли вилояти Суғд таъин гардида аз вазифаи судяи суди ноҳияи Шаҳристони вилояти Суғд озод карда шавад. Турсунзода Шараф раиси суди ноҳияи Айнии вилояти Суғд таъин гардида аз вазифаи судяи суди ноҳияи Айнии вилояти Суғд озод карда шавад. Абдуҷаббори Абдуфайёз Абдуҷаббор муовини якуми раиси суди шаҳри Конибодоми вилояти Суғд таъин гардида аз вазифаи раиси суди ноҳияи Ҷаббор Расулови вилояти Суғд озод карда шавад. Садриддинзода Насрулло раиси суди ноҳияи Ҷаббор Расулови вилояти Суғд таъин гардида аз вазифаи муовини раиси суди ноҳияи Спитамени вилояти Суғд озод карда шавад. Раҳимзода Зарина Абдухолиқ муовини якуми раиси суди ноҳияи Бобоҷон Ғафурови вилояти Суғд таъин гардида аз вазифаи судяи суди ноҳияи Бобоҷон Ғафурови вилояти Суғд озод карда шавад. Саломзода Ҷумахон Ҷурахон судяи суди ноҳияи Бобоҷон Ғафурови вилояти Суғд таъин гардида аз вазифаи судяи суди шаҳри Турсунзода озод карда шавад. ҳомидзода Умедҷон Абдувоҳидӣ судяи суди ноҳияи Бобоҷон Ғафурови вилояти Суғд таъин гардида аз вазифаи судяи суди шаҳри Конибодоми вилояти Суғд озод карда шавад. Шарифзода Азизҷон Шариф судяи суди шаҳри Гулистони вилояти Суғд таъин гардида аз вазифаи судяи суди ноҳияи Бобоҷон Ғафурови вилояти Суғд озод карда шавад. Қурбониён Алишо Назрулло раиси суди ноҳияи Мастчоҳи вилояти Суғд таъин гардида аз вазифаи муовини якуми раиси суди шаҳри Душанбе озод карда шавад. Холиқмуродзода Далер Абдуғафор муовини якуми раиси суди шаҳри Душанбе таъин гардида аз вазифаи раиси суди ноҳияи Восеи вилояти Хатлон озод карда шавад. Саидзода Марзия Файзалӣ муовини раиси суди шаҳри Душанбе таъин гардида аз вазифаи раиси суди шаҳри Хоруғ озод карда шавад.
сафарзода қудратулло ҳукумат судяи суди шаҳри душанбе таъин гардида аз вазифаи судяи суди ноҳияи темурумалики вилояти хатлон озод карда шавад. вализода таҳмина самиҷон судяи суди шаҳри душанбе таъин гардида аз вазифаи судяи суди шаҳри ҳисор озод карда шавад. ашурҷон ҷамолиддин раҷабалӣ судяи суди шаҳри душанбе таъин гардида аз вазифаи судяи суди ноҳияи синои шаҳри душанбе озод карда шавад. раҷабзода суҳроб абдулсаид судяи суди шаҳри душанбе таъин гардида аз вазифаи судяи суди ноҳияи шаҳри нав озод карда шавад. ҷобирзода сурайё ҳафиз судяи суди шаҳри душанбе таъин гардида аз вазифаи муовини якуми раиси суди ноҳияи шоҳмансури шаҳри душанбе озод карда шавад. кабирзода сарфароз мизроб муовини якуми раиси суди ноҳияи исмоили сомонии шаҳри душанбе таъин гардида аз вазифаи муовини раиси ноҳияи исмоили сомонии шаҳри душанбе озод карда шавад. нурализода сафар маҷид муовини раиси суди ноҳияи исмоили сомонии шаҳри душанбе таъин гардида аз вазифаи судяи суди ноҳияи исмоили шаҳри душанбе озод карда шавад. маҳмадзода хуршед бобохон муовини раиси суди ноҳияи синои шаҳри душанбе таъин гардида аз вазифаи судяи суди ноҳияи синои шаҳри душанбе озод карда шавад. бобозода аҳмад бегалӣ судяи суди ноҳияи синои шаҳри душанбе таъин гардида аз вазифаи судяи суди ноҳияи фирдавсии шаҳри душанбе озод карда шавад. юсуфзода зубайдулло раҳматулло судяи суди ноҳияи синои шаҳри душанбе таъин гардида аз вазифаи судяи суди ноҳияи деваштичи вилояти суғд озод карда шавад. файзуллозода саидаъзам ҳамид судяи суди ноҳияи синои шаҳри душанбе таъин гардида аз вазифаи судяи суди ноҳияи вахши вилояти хатлон озод карда шавад. саидзода зебинисо саидбек судяи суди ноҳияи фирдавсии шаҳри душанбе таъин гардида аз вазифаи судяи суди ҳарбии гарнизони душанбе озод карда шавад. исозода баҳодур чилахон муовини раиси суди ноҳияи шоҳмансури шаҳри душанбе таъин гардида аз вазифаи судяи суди ноҳияи синои шаҳри душанбе озод карда шавад. ҳакимзода дилшод абдусамад судяи суди ноҳияи шоҳмансури шаҳри душанбе таъин гардида аз вазифаи судяи суди ҳарбии гарнизони хатлон озод карда шавад. искандарзода бахтиёр мустафо муовини раиси суди ҳарбии гарнизони душанбе таъин гардида аз вазифаи судяи суди ноҳияи синои шаҳри душанбе озод карда шавад. ҳабибуллозода хайрулло муовини раиси суди шаҳри ваҳдат таъин гардида аз вазифаи судяи суди ноҳияи шоҳмансури шаҳри душанбе озод карда шавад. искандарзода раъно саид маҳмуд раиси суди шаҳри хорух таъин гардида аз вазифаи муовини раиси суди ноҳияи синои шаҳри душанбе озод карда шавад. маҷидзода абдуқодир қурбонназар раиси суди шаҳри ҳисор таъин гардида аз вазифаи раиси суди ноҳияи хуросони вилояти хатлон озод карда шавад. шоҳиён муҳаммад саид алимардон муовини якуми раиси суди шаҳри ҳисор таъин гардида аз вазифаи муовини раиси суди шаҳри ҳисор озод карда шавад. ҷурахонзода масрур ҷурахон муовини раиси суди шаҳри ҳисор таъин гардида аз вазифаи судяи суди ноҳияи шоҳмансури шаҳри душанбе озод карда шавад. саидзода мирзохон давлат судяи суди шаҳри ҳисор таъин гардида аз вазифаи судяи суди ноҳияи шамсиддин шоҳини вилояти хатлон озод карда шавад. додоматзода фахриддин судяи суди шаҳри ҳисор таъин гардида аз вазифаи судяи суди вилояти хатлон озод карда шавад. собирзода зайдулло фозил судяи суди шаҳри ҳисор таъин гардида аз вазифаи судяи суди вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон озод карда шавад. сафарзода диловар амиралӣ муовини раиси суди ноҳияи рӯдакӣ таъин гардида аз вазифаи судяи суди ноҳияи синои шаҳри душанбе озод карда шавад. ҷалилзода саид кабир халил судяи суди ноҳияи рӯдакӣ таъин гардида аз вазифаи муовини раиси суди шаҳри кӯлоби вилояти хатлон озод карда шавад. сафарзода ғозибек солиҳ раиси суди ноҳияи тоҷикобод таъин гардида аз вазифаи судяи суди ноҳияи файзобод озод карда шавад. холиқзода бахтиёр ҳайдар раиси суди ноҳияи файзобод таъин гардида аз вазифаи муовини якуми раиси суди шаҳри ваҳдат озод карда шавад. назарзода шодӣ қурбон судяи суди ноҳияи файзобод таъин гардида аз вазифаи судяи суди вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон озод карда шавад.
Идрисзода Балаҷон Алиҷон судяи суди ноҳияи шаҳри Нав таъин гардида аз вазифаи судяи суди шаҳри Хуҷанди вилояти Суғд озод карда шавад. Саидали Сироҷиддин Сайвалӣ судяи суди иқтисодии вилояти Хатлон таъин гардида аз вазифаи раиси суди ноҳияи Ҷалолиддини Балхии вилояти Хатлон озод карда шавад. Гулзода Сай Маҳмуд Сафаралӣ судяи суди иқтисодии вилояти Суғд таъин гардида аз вазифаи судяи суди ноҳияи Қубодиёни вилояти Хатлон озод карда шавад. Аминзода Саидабону Рустам судяи суди иқтисодии вилояти Суғд таъин гардида аз вазифаи муовини якуми раиси суди шаҳри Истаравшани вилояти Суғд озод карда шавад. Раҷабзода Муроҷон муовини раиси суди иқтисодии шаҳри Душанбе таъин гардида аз вазифаи судяи суди иқтисодии вилояти Суғд озод карда шавад. Саломатзода Мумин Давлатшо судяи суди шаҳри Хоруғи вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон. Амирхудозода Фарида Дайхудо судяи суди ноҳияи Дарвози вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон. Маҳмудзода Азаматшо Сафар судяи суди ноҳияи Ванҷи вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон. Маҷидзода Фирдавс Маҷид судяи суди ноҳияи Рӯшқалъаи вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон. Наҷлозода Илҳом Алӣ судяи суди ноҳияи Шуғдони вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон. Сулаймонзода Фаридун Аббос судяи суди шаҳри Кӯлоби вилояти Хатлон. Амирҷонзода Саиҷон Амирҷон судяи суди ноҳияи Темурмалики вилояти Хатлон. Амиршозод Дилшод Ҷумахон судяи суди ноҳияи Вахши вилояти Хатлон. Аскарзода Олуфтабону судяи суди ноҳияи Фархори вилояти Хатлон. Исроилзода Исмоил Исроил судяи суди ноҳияи Ҷалолиддини Балхии вилояти Хатлон. Одиназода Амирҷон Бегиҷон судяи суди ноҳияи Абдураҳмони Ҷомии вилояти Хатлон. Раҳмонзода Баҳром Исмоилхон судяи суди ноҳияи Дӯстии вилояти Хатлон. Садирзода Рустам Суҳроб судяи суди ноҳияи Ёвони вилояти Хатлон. Ҳамидзода Рустами Абдуҳалим судяи суди ноҳияи Восеи вилояти Хатлон. Суннатуллозода Умедҷон судяи суди ноҳияи Данғараи вилояти Хатлон. Чилазода Акмалҷони Қарахон судяи суди ноҳияи Данғараи вилояти Хатлон. Абдутолибзода Саидҷафар Абутолиб судяи суди ноҳияи Шамсиддин Шоҳини вилояти Хатлон. Муҳаммад Саидзода Рустам Муҳаммад судяи суди шаҳри Хуҷанди вилояти Суғд. Раҳимзод Сулаймон Карим судяи суди шаҳри Хуҷанди вилояти Суғд. Ҳасанзода Ҷамолиддин Холмурод судяи суди шаҳри Бӯстони вилояти Суғд. Исроилзода Дилноза Муҳиддинҷон судяи суди шаҳри Конибодоми вилояти Суғд. Водизода Ситора судяи суди шаҳри Конибодоми вилояти Суғд. Дилмуродзода Зуҳро Наҷмиддин судяи суди шаҳри Истаравшани вилояти Суғд. Қаландарзода Али Сафар судяи суди шаҳри Истаравшани вилояти Суғд. Назирзода Нодир Ғайрат судяи суди шаҳри Истаравшани вилояти Суғд. Умарзода Умеда Ашурбой судяи суди шаҳри Истаравшани вилояти Суғд. Муҳаммад Хонзода Зафар Маҳмадхон судяи суди ноҳияи Бобоҷон Ғафурови вилояти Суғд. Мирзо Носир судяи суди ноҳияи Бобоҷон Ғафурови вилояти Суғд. Холиқзода Муҳаммад Сафар Лоиқ судяи суди ноҳияи Бобоҷон Ғафурови вилояти Суғд. Абдуллозода Шерзод судяи суди ноҳияи Ашти вилояти Суғд. Бобокалонзода Завқиддин Камолиддин судяи суди ноҳияи Ашти вилояти Суғд. Маҳмудзода Фирӯза Маҳкам судяи суди ноҳияи Спитамени вилояти Суғд. Хайруллозода Суҳроб Хайрулло судяи суди ноҳияи Ҷаббор Расулови вилояти Суғд. Эркинзода Отабек судяи суди ноҳияи Зафарободи вилояти Суғд. Азиззода Дилшод судяи суди ноҳияи Айнии вилояти Суғд. Завқиҷонзода Муҳаммад Фикриё судяи суди ноҳияи Деваштичи вилояти Суғд. Ризозода Юсуф Ризо судяи суди ноҳияи Деваштичи вилояти Суғд. Амонқулзода Дилнавоз Амонилло судяи суди ноҳияи Шаҳристони вилояти Суғд. Раҳмон Далер Сафарбек судяи суди ноҳияи Синои шаҳри Душанбе. Файзуллозода Нодира судяи суди ноҳияи Синои шаҳри Душанбе. Сафарзода Азизамоҳ Зайнуддин судяи суди ноҳияи Синои шаҳри Душанбе.
барозода Суҳроб Таваккал, судяи суди ноҳияи Синои шаҳри Душанбе. Шаҳнозаи Абдухалил, судяи суди ноҳияи Синои шаҳри Душанбе. Исмонзода Исфандиёр, судяи суди ноҳияи Исмоили Сомонии шаҳри Душанбе. Муродзода Ардашер Алишер, судяи суди ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе. Умарзода Ирода Бахтиёр, судяи суди ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе. Шафо Беҳрӯз Назаралӣ, судяи суди ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе. Шамсуллозода Абдурашид Муҳаммадсаид, судяи суди ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе. Шерхонзода Шарора Азиз, судяи суди ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе. Иброҳимзода Залина Иброҳим, судяи суди шаҳри Турсунзода. Исматзода Далер Мукаррам, судяи суди шаҳри Турсунзода. Иброҳимзода Баҳодур Ашурхол, судяи суди ноҳияи Рудакӣ. Дилороми Раҳмоналӣ, судяи суди ноҳияи Рудакӣ. Зиёзода Ҳокимбек Азизбек, судяи суди ноҳияи Рудакӣ. Шоҳҳусайнзода Хуршед Ёрмаҳмад, судяи суди ноҳияи Рудакӣ. Шерализода Орзу Шералӣ, судяи суди ноҳияи Шаҳри Нав. Шарифзода Анора Сайфиддин, судяи суди ҳарбии гарнизони Душанбе. Нурализода Одил Бобохуҷа, судяи суди иқтисодии шаҳри Душанбе таъин карда шаванд. Шарифзода Муслим Сангинмурод аз вазифаи судяи суди вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон бо хоҳиши худаш озод карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 7 феврали соли 2020.